ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо бародаро. имрӯз рӯзи якшанбе навора сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ хоҷагии Ишбек-Сатторов якшанбе бозор ай буқачаҳои майда сар кардем навора. нархи буқача 11000 мега. буқачаи 4 кунҷа фасунай калошам 4 кунҷа 11000 мега муомила дора бародаро. харида фурӯшҳо 9100 сомонӣ карда истанд. 9100 сомонӣ бозор карда истанд харида фурӯшҳо бародаро. дар инҷа як эълон дорем. иншоалло ба наздикӣ як наворҳои хуб, наворҳои силсилавиро сар мекунем. як лоиҳа дорем бародаро. барои ҳамин хоҳиш мекардем ки ба инстаграми мо гузашта обуна шуда монед. дар комментарий, дар якум комментарий ма ссилкаи инстаграми худма, ссилкаи тиктоки худма гузошта мемонам. даромада обуна шуда монед дар инстаграм. дастгиритон лозим мешавад бародаро. иншоалло наворҳои ҷолиб навор мекунем. мо наворро давом метем аз буқачаҳои майда сар мекунем бародаро. бисёр тамошобино хоҳиш кардаги моли майда. баъд моли майдарам имрӯз бисёртар мегирем. лайкҳоро фаромӯш накунед. дар комментарий яктаи смайликам боша гузашта буред. бисёр гап намезанем. наворро давом метем бародаро. наворро давом метем аз буқачаҳои майда. 8500 муомила дора. бу қанча эда? 9000 иш 9000 муомила. Buyruba ayakkabılar qanchadan? Bularni 7,5 7,5 ina setta buqacha. Bozor nechi so'rayapti? 6,5 pul deysiz bozor. Setta buqacha mayda. Ira to'g'ri 7000 amira kada ista xarida furusho barodarim. Buni qancha qildi aka? Ha. To haftanima hamin buqachara kada istayra pardosh shurutar bуда, mayda bosham narx qiymatlar. Ijam buqacha hasina. Nosh karpachopa, nosh prostoy. Umr. Nesiya 11000 muomila. Bozor chand kad? Ne kan baki ya xaridor bu çok mu? Ma javob megum. Ma javob megum. 10000 bozor kad. Ira chand kad? Bozor 8000. Alara chi alara? Alara? 8000 bozor kad istay alara. ина бародаро бо буқачаҳо барои бастан 8500 сум гириш якумш 8000 сум гириш шаку сум гириш ҳам гуфт баъди ваям муомила дора серавна бародаро. Неч со'rayap? 74 soatda 8,5 8 deyapman. Naminasiz. No 74 soatdingiz. Ha, rasmga tushirib qayladi. Nimaga tayyor? 74 savdo shida buqacha. 74 va yosha narxosha gufte muomilash qatya 7400 somoni hamira fruktasi barodaro. Barodaro nay buqam savdo shid baroyi bastan 10000 да. 10000 ина ҳози барака шид. Смоша ҳисоб карда гирифт бародаро. Куя бо қафотам шонте. Нигоҳ кунед. барои одам мефаҳмидаги буқаи мешидаги ай. аломатош ҳаст. нав ҳами фарбе шудана сар кардаги ай. барои бастан беҳтарин. 10000 ровна савдо шид бародаро. бародаро яти дига буқа савдо шид.
Уқай кабуд 9200 сомонӣ савдо шид бародаро. Ну 1200 бародаро ина дутаи дига ғуноҷин савдо шид. Ҳар душ якҷоя 11000 сомонӣ. Марҳамат. касоне ки ғуноҷин пурсида буд 11000 сомонӣ 5500 меша. 11 да ҳар душ якҷоя дута ғуноҷӣ. Онаи ғуноҷин сари тарозу омодагӣ не ки ҳоли савдо шидагӣ нест. Ҳамиро фақат барои килоша дидан оварда 10000 кардаиста. Ҳами фурӯшандаам харидорам ҳам хел маслиҳат кардае ки ҳамин килоша мебинем баъд савдо мекунем. 10000 хеле зинда ба зинда кадаиста бародаро. ҳозир килоша мебинам баъд савдои аниқ мешавад. ғуноҷини қисира неки ғуноҷини соза. Миён дароз пародашам хушрӯ барои гӯштам барои молкуниям. Тамом гап занака 93 666 5400 яке савдо нашид метонен савдо кунен. ҳозир тарозу да мемонад маслиҳатҳошон пухтак мефурӯшад. Напухтак баъд метонен шумо харидорӣ кунен рӯи рақами телефони мондагӣ. ин ай буқачаро харидар буқачаи тарғел бародаро 9500 харидааст. ира сари тарозу овардагиам барои килоша фаҳмидан 9500 сомонӣ гирифтагиай. ҳозир тарозуда чизе шида ҳавая нигоҳ дорам одамо. тарозу чиқеле ки вайрон шидай бародаро. акнун мо далши мерем наворо давом метем. яке не ғуноҷин савдо нашид дар рақамоша гуфтагием бародаро. инайрас гуфтем савдо шидай 9500 буқачаи тарғел. хоб бародаро ина бисёр кас пурсида буд молои майдара бигем молои майдара. ҳамин рӯз чиқеле ки ваъда додем молои майдара бисёртар мегирем. ина барои шумо ёфтем гӯсфандҳои баррадори савдошидагӣ ёфтем. нархҳои аниқи оҳанӣ. марҳамат бародаро ина баррашона хутон тамошо кунед. чихел барои фасон фасон бахват шидагӣ очаҳошонам хеле пири бад нест. як дута пирошам ҳастаю неки бисёриш соза. шуно абкитек савдо буган 3450 сомонӣ савдо шидагӣ. намиҷа буғузшам буазем бори чида ҳамас қозда волда ҳамаш барадор будааст. ина баррошон ядата кам тофтау неки дурунда будай мана иҷадай уҷадай ҳе дурунда бо ҳастай бародаро. короче ҳамаш ҳамҷа барадорай 3450 сомонӣ савдо шидагиай. марҳамат. барои ҳамин гӯсфандо яктаи лайк. ина бародаро дутаи дига гӯсфанди баррадор ино хизматҳошона кадагиай неки пиртарай. хоб 3200 гуфтестай бародаро муомила дора бозор ҳар душа якҷоя 4400 4500 ҳар душа якҷоя бозор кардаиста. ҳар душам баррадоро барош майда майда неки ина барачаш ина барачаи иш бародаро барош майда майда. ҳозир қишқороро ҳам мегирем бара қишқор бародаро бузои очабача ҳар душам така будааст. инаш бачаи иша инаш сафед бачаи иша алай хулас ҳарш монанда 1500 мега муомила дора. ҳар душам бачашон қатия очабача. бозор чанд кадака? 13 ҳар душа 13 1300 1300 ай 2300 то 2600 ҳар душа якҷоя пурсидаиста бародаро. бародаро бо ёфтем қишқорчаҳои савдошидагӣ дута барра қишқор мол ша фақат ҳар душ якҷоя савдо шид 3000 1500 марҳамат.
нархҳои зур шид неки. Ина сумоша ҳисоб дорам. Се ҳазор ҳарду чиҳаҷоя. О, мана қошқародин нархлара. Мана егас. Бизим ука bo'lardi. Bunisi oshna bo'lardi. Qanchadan oshna bular? 3,5 dan. 3500 muomala dora. Bozor necha qildi? 29 dan. 29 dan bir joyda qilyapti. Xo'p, 2900 somoni har dusham yak joya narx qilsa 2900 somoni barodaro. Shqoroy farbi-farbina, dumbo'shabina chiqib shuyi so'zay. Ина бо гӯсфандои баррадори ҳоли савдошидагӣ нест. Хоб 3500 мегам муомила дора. Инош кам-кам хизмат кардагиай, харобтарай, ёшош ҳам астаи, неки харобтарай, камтар очошон. 3500 бозор ай 3000 то 3100 сумира присидеста бародар. Не барош. Барош ҳам неки шӯраки созай. Хоб бародара ина. Нархи барои нами бақвати хушрӯай. Думбошон ҳам калон 1500 хушқор будааст. 1500 муомила дора. Бозар неч со'rayapti aka? 14 ta. 1400 пурсидеста бародара. Барои ҳамин барро яктаи лайка фаромӯш накунед бародара. Барро беҳад хушрӯай. Беҳад хушрӯ барро. Канал қандай канал aka? Бародаро акнун навор мекунем говҳои гӯсаладор. Як ҳамин гови гӯсаладори бақвати ёш нигоҳ кунед. Ҳамин маълум ай мо. 25000 мега нарша муомила дора бародаро. Саҳар бега ай 10 та зиёд шир дора мега 10 та да гарантия метем мега гӯсалаш бухачай. Ана чочош бародаро. 10 та бо кафолат мегира. Бозор то 20 та кад мега. Ай 20 поёнам кадагай, ҳами пеш 20 та кадагай бародаро. Ай рӯи маълумотои соҳибиш. О бародаро ина гови бугуз. Гови бугуз присидагиден гови бугузи ёш. 13000 муомила дора. Дашкамш мега сеюм гӯсала шифта фурӯхтагия мода мега яҷо гирифтагия. 13000 нархаш муомила дора. Бозор 11700 карда. 11700 алакай уже сина када омадагия бародар қариб мондагия. 11700 нарха дидагия. Бародаро акнун дар давоми сиёмка савдо шид бародаро. 11700 кадеста буд. Ҳамон одам 100 сум болои пуш кард. 11800 сомони савдо шид. Ғуноҷинчаи буғуз дуюм гӯсола шад. Дуюмуш дар шикамуш. О бародаро нархи буқо барои бастан. Буқои нимтайёр. Иноро барои бастан гирифтага ҳар душ якҷоя савдо шидай. 200 сумш кам 27000 26800 сомонӣ мегам. Ҳамиқа савдо шидагия бародаро. Хулас 200 сумш кам 27000 ҳар душ як ҷоя савдо шид. О бародаро наворро дар ҳаминҷа ҷамъбаст мекунем. Ҳамаи намуди мола навор кардем, чӣ хеле гуфтем. Дар комментарий силкаи инстаграми Мамуразера мемонам бародаро. Омода дар инстаграм моро дастгирӣ кунед. Иншолло дар наздикӣ наворҳои беҳтарини силсилавӣ мебурояд. Иншолло ба шумо маъқул мешавад. Барои ҳамин дар инстаграм дастгирии шумо дар кор мешавад. Ҳатман дар инстаграм бигзаред, обуна шавед бародаро. касе то ҳаминҷашо тамошо кард, дар комментарий рақами 55 навишта монед. барои ма бифаҳам ки чанд кас то охирша тамошо кард. Сарбаланду хонобод бошед. Иншолло ягон соат пас молбозори Хунсангирам мебурояд бародаро. Интизор шавед.